боби 25 пас аз оне ки ёдгорон хирси аз муҷисаро бикушт, дигар дар ҳама нишасту маъракаҳо хоҳ тӯй бошад, хоҳ мотам, гап танҳо бо ҷасарату шуҷоатмандӣ ӯ мерафт. ӯро одами оддӣ не назар карда худош мегуфтанд. Ному корнамои ёдгор аз деҳаи хами туғ берун баромад, бо деҳаи гирду атроф паҳн шудан гирифт. ин таърифоту тавсифот қаҳрамони моро ба вартаи ташвишу изтироб, ҳатто ваҳму ҳарос андохт. аз он метарсид ки ин овозаҳо худо накарда ахиран ба гӯши мири Балҷун рафта нарасад. мир намояндагонашро мефиристад, меоянду даст баста ба балҷунаш мебаранд ва ба зиндонаш меандозанд. ҳаётан ба ҳамин тамом мешавад. тақдирам ба тақдири хирсе монанд мегардад, ки бо табар зада куштам, худ ба худ меандешид. ёдгор ҳамон шаб баъд аз ҳамдеҳагон пароканда шудан, ёдгор ба Норимбой рӯ оварда гуфт: бой бобо, замин ҳама сара шуд. барзагони сарӣ ҷуфтӣ ҳам дорем. албатта шумо аз пулоб оҳани ҷуфтӣ овардагистед. Як то не, ду то овардам, ҷавоб дод бой. ин тавр ки бошад, ман пагоҳ бо кори дигар машғул нашуда, замини ҳавлиро ҷуфт кардан мегирам. ҳамин замон сарихон оҳанҳои ҷуфтиро оварда назди устои ёдгор гузошт. ёдгор онҳоро ҳаматарафа дидаву санҷида муроҷиатан ба бой гуфт: бой бобо, гуфта будед, ки оҳани ҷуфтиро намешиносед. оҳане харидед, ки деҳқонони умрашонро ба кори замин сарф карда, чунин асбоби бадошту хушсифатро хуш карда наметавонанд. дар ҳақиқат ман оҳани ҷуфтиро намешиносам, усто. бори дигар иқрор шуд Норимбой. вале гуфта будам ку дар Кӯлоб аз миёни тоҷикон ёру ошноҳои бисёре дорам. дар хонаи якеаш, ки Абдураҳмон бояш мегӯянд, меҳмон шудам. Хайрия дар хонааш будааст. баробари дарвозаро куфтан, онро худ боз намуд. аз хӯрандӣ қариб ки ба рақс медаромад. ҷилавдории хато фаромӯш карда буд ӯ. Хайрия ду ҷавонмарди дигар буданд. омада аз поям онро ҷилавгарӣ карда ва хайрамақдамамон гуфтанд. аввал ман аз асп фуромадам, баъди ин ба худ омад Абдураҳмонбой ва хуш омадӣ. Норимбой ҳар қадамат болои дида гуфта ба оғӯшам кашида ва аз рӯям бусаборон мекард. 2 сол бозат надидам. кадом шамоли нек туро ба манзили ман паронанда овард? хулас, он ду ҷавонмард аз поямро ба ахтахона бурданд. Абдураҳмонбой ману сариро ба меҳмонхонааш дароварда аз рӯи ҳурмат аз болои ҷой кунонд. сипас хушомадедҳои бисёре гуфта аз дар берун шуд. ҳамон замон 2 хизматгорбача даромада нахуст салому алайк намуданд. пас он дари ҷевони гулдори меҳмонхонаро кушодаанд, дар рӯи он дастархон бароварданд, пешамон густурданд. баъд боз аз ҳамон ҷо лаганҳои қанду қандалотро оварда рӯи дастархони ҳодан гирифтанд. даричаи дигаре ҷевонро кушода лаганҳои мавизу туту ангур бароварданд. аз хонаи дигар чанд нави себу ногу ангури тар оварданд. хулоси калом, болои дастархон ягон ҷой холӣ намонд. пас аз он Абдураҳмонбой бо писараш дар як даст чойники қирмиғӣ, дар дасти дигараш 3 пиёла ба меҳмонхона ворид шуданд. писараш баъди чойнику пиёларо рӯи дастархон гузоштан бо модастӣ салому алайк кард. сипас чорзону нишаста чойро 3 маротиба чойгардон кард. пиёлаи аввалро пеши худаш гузошт. пиёлаҳои дуюму сеюмро ба ману сарӣ бо як илтифоф бепоён дароз кард. Абдураҳмонбой ногаҳон боз аз хона берун шуда ва якдам пас дар даст 2 нони гарме, ки ҳамрааш мебаромад, вориди меҳмонхона шуд. аз шаддати гармӣ нонҳоро зуд аз як даст ба дасти дигараш мегардонид. Норимбой занҳо нони гарм пухта буданд, гирифта оварданд. гуфту уф кунон нонҳоро шикаст, пешамон партофтан гирифт. нони гарм ниҳоят хушлаззат мешавад. нони гарму оби хунук бӯи Муҳаммад пайғамбарро дорад, мегӯянд. набошад бачаҳоро бифармо, ки як коса оби хунук ҳам биёранд. хоҳиш намудам ман.
ку нони гармро дар оби хунук тар карда бихӯрем, гапи халқ рост мебаромада бошад ё не? Ду коса оби сард оварданд. Ман нони гармро дар оби сард тар карда хӯрдам. Дар назарам аз ҳама неъмати дунё хушлаззитар намуд. Абдураҳмон ҳам тақлидан ба ман тиккаҳои нони гармро дар косаи оби хунук тар кард бо як иштиҳои мароқовар, гӯё ки ҳафтаҳо баъд аҳ он чизе нагирифта бошад, ҳарисона мехӯрд. Ду нони гармро хӯрда тамом карданамонро нафаҳмидем. Абдураҳмон бо писарбачаи чойкаш фармуд, ки рафта ду нони дигар биёрад, вале акнун ба тамом сер шуда будем. Абдураҳмонбой бегаҳон ба ҳурмати мо одами бисёреро ҷамъ овард ва зиёфати шона орост. Вале ба хӯрдани нони гарму оби хунук иштиҳои мо баста шуда буд. Аз ону таомҳои лазиз наметавонистем танаввул намоем. машоқону саронадагонро ҳам даъват карда будааст. Абдураҳмонбой онҳо то нисфи шаб хонданду навохтанд. Шабро басе ба хушӣ гузарондем. Дар кӯлоб аз қадимул айём чунин расм аст, ки ба меҳмон бе суруду мусиқӣ зиёфат намедиҳанд. Шаҳрдор ёдгор: ҳар маҳаллаи кӯлоб хонандаву машоқи худро дорад. Барҳақ, аксарияти мардуми кӯлоб хонандаyu машоқ ва шердону базлгӯ буданд. Суханони ёдгор таъсир намуд бой ва илова кард, ки он ҳамон Абдураҳмонбой оҳани ҷуфтро бароямон интихоб ва харидорӣ карда дод. Набошад ӯ деҳқониро дида ҳатто дар вақташ ҷуфт ронда будааст. Аз ин гуфтаҳои бой хулоса бардошт ёдгор: гапат рост аст усто. Гуфтаҳои ёдгорро тасдиқ намуд Норимбой. Мегӯянд, ки дар атрофи акнофи кӯлоб заминҳои бисёре лалмӣ дорад. Баробари ин 100-200 танно боғ ҳам доштааст. Аз ин рӯ дар дастархонаш меваҳои тару хушк аз қабили ангур, себу нок, ношупотӣ ва ғайраҳо доиман фаровон аст. Мегӯянд, ки пахтаи мардуми кӯлобро асосан ҳамин кас таъмин мекардааст. дуконҳои ғалатдонагифурӯшиаш солиёни дароз фаъолият доштааст. гову молаш ҳам адад надоштааст. Мегӯянд, ки ба бечорагону бенавоён ва ятимон ҳамеша дастёрӣ дароз мекардааст. Аз ин рӯ худо ба давлату мақсад расондааш, гуфт ёдгор. Мегӯянд ку дастгири як ятими хастаро бозёбӣ ҷаннати дарбастаро. майлаш усто, нияти ҷуфт кардан дошта бошӣ барори кор. инони суханро ба мавзӯи аввал баргардонид Норимбой. ҳамин хел накунем намешавад бой бобо, гуфт ёдгор. Обу ҳавои фасли сармо мутеъ кас намешавад. якшаб ё рӯз мебинӣ, ки барфи сахт меборад, баъд аёс мешаваду замин ях мебандад. дигар на испор кораш мекунаду на белу калан. ҳоло обу ҳаво мувофиқи замин нарму мулоим аст. бой бобо, агар худо барори кор диҳад, заминатонро дар 3-4 соат ҷуфт мекунам. худо қувватат бидиҳад, дод бой. лекин як норасоӣ дорем бой бобо. чӣ будааст он? ба ҳайрон пурсид бой. гирду атрофи ҳотамон ки кушодааст, замини ҷуфтшударо чорвосу мезанад. заминаш пештар сахт мешавад. ба ин гапатон чӣ гуфтанед усто? ҳамин ҷавонмардонро барои газ фиристед бой бобо. дар ин муддат ман ба шогирдонам хотаро ҷуфт мекунам. ҳамин ки ҷавонмардон газро оварданд, бисёр шудӣ гирди атрофро маҳкам мекунем. майлаш ёдгорҷон, сариро мефармоянд, бачаҳоро сафарбар месозанд ва газро ба миқдори даркорӣ гирифта меоранд. саҳар баъд аз наҳорӣ ёдгор ҳарду буққаи сараро аз шохбанд кушода назди дукони дурезгар бурда бубаст. ба гардонҳояшон юғ ниҳод. бардагон аввал каме ғаш карда бошанд ҳам тадриҷан ором мешуданд. усто дар миёни юғ аз ин тарафу он тараф индало чӯбест, ки юғро ду нима баробар тақсим мекунад, карда аз ин ҷониб ба он ҷонибаш отангро гузаронида, тири испорро ба отанг маҳкам карда, аз пеши отанг чӯби ба қуввате дар сурохи тири испор барои пешу пас нарафтан гузаронида мешавад. ба испори навсохти худ оҳани ҷуфтро чен карда, оҳанро ба даст гирифт. баъд рафта гоҳро ба ҳавли бой ҳай карда овард. пас он оҳани ҷуфтро ба нӯги испор дароварда маҳкам намуд. аз муштаи испор гирифта онро рост намуд.
ҳамоно ба говрона ба думғозаи ҳарду ҳайвон оҳиста зада бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта говро ба ҳаракат даровард. испор ба замин даромад. Говҳо зур зада ҳаракат мекарданд. Хок аз ин паҳлӯ аз он паҳлӯ испор рехтан мегирифт. Говҳо навсара бошанд ҳам бо вуҷуди он устоёдгор кӯши аввалро рост кашида тавонист. Сари говгард расидан гови тарафи ростро бош гӯёнд. Ду-се говрона кироӣ зад. Гови тарафи рост аз зарбаи говрони пеш рафт. Ёдгор испорро аз замин канда боз ҳамон барзаговро ду-се говрона зад. Гов гирд гашта ба тарафи муқобил рост шуд. Ёдгор оҳани испорро ба замин халонида дар бораи қуши аввалаш рост кард. Говҳо ба роҳи омаданашон ҳаракат карданд. Ҳамин тариқ чанд маротиба рафта омад кард. Ёдгор итминон ҳосил намуд, ки говҳои саракардааш ром шуданд ва хуб кор мекунанд. Бо ҳамин ҳол ҳотаи Норимбойро то вақти пешин шудгор карда баромад. Касоне ки ба ғазанӣ рафта буданд, як бори хари газ гирифта оварданд. Норимбой барои ҳашарчиён як барраи ширбозро кушта хӯрок фармуда буд. Ҳашарчиён дар меҳмонхонаи бой сарфи таом карда ба хонаҳояшон рафтанд.